салом дӯстони ман, имрӯз мо хостем баҳри шумо оиди барномаи нақл карда бошем, ки тариқи он шумо метавонед компютери ноутбуки худро тариқи смартфон, яъне фосилавӣ, яъне дистансион чун русӣ мегӯянд. Мисол компютери шумо ё компютери дӯстатон дар як макон, шумо тариқи смартфон аз дигар макон метавонед бо якдигар гӯем дастгирӣ карда бошед, файли васл карда бошед ва агар дар компютер ё ягон барномаро нофаҳим бошад, метавонед ислоҳ кунед тариқи смартфон фосилавӣ. Инак имрӯз камвивер дӯстон. Инак аз сомонаи расмии TeamViewer.com метавонед барномаи TeamViewer-ро барои компютер, барои мисол портабл скачат карда гиред, онро дар компютер фаъол созед. Ба шумо ID дода мешавад, пароль дода мешавад. Ин ID-ро ба шахсе ки аз телефон мехоҳад идора кунад меспоред. ӯ ID шуморо ба телефонаш ворид месозад ва чун ӯ ба телефонаш ворид сохт, аз ӯ пароль пурсида мешавад. Шумо ана ин парольро ба ӯ медиҳед. ин парольро насб мекунад ва чун дар компютер дидед активатсияи TeamViewer гузашт ва дар телефон бошад ва барои идораи TeamViewer ба шумо гӯем маълумот дода мешавад, яъне подсказкаҳо. Продолжить интихоб мекунем ва ана чун дидед дар экрани смартфони шумо пайдо шуд экрани компютер. ва акнун шумо метавонед аз телефонатон компютерро идора карда бошед, хурду калон кунед. Барои мисол омадем кнопки пустро пахш кардем. Ана инҷо метавонед лозима барномаро кушоед. Барои мисол Excel бошад. Ана чун мебинед барнома ҳам дар смартфон ва ҳам дар телефон кушода шуд. Режими калон кардем акнорро. Ана мисол таблица кушодем. Инҷо метавонем клавиатура кушода чун мебинед идора кунем. ё ин ки барои мисол барои дана инҷо метавонем баробар ана ин ячейка ҷамъи ана ин ячейка ва баробар ентер. ва чун дидед бо ин роҳ метавонед ба дӯстатон сохтани формулаи Excel-ро нишон дода бошед ва бо ин роҳ бисёр амалҳоро иҷро мекунед. аз барнома истифода баред. Барнома чун мебинед ройгон ва яке аз беҳтаринҳо дар бозор ҳисобида мешавад. Qarori kor do'ston.